Алейкум, салом алейкум, бародари азизма. Ҳама каса хуш омадед, дар омадан барои классакоро бизанед, бародари азиз. Гуфтам як эфир кунем, қати бачако суҳбат кунем. Бозии мо рафтеса, бозии бомбагӣ, нархи билет 8 сум, шер бачако, 40 дона мошина дар бозии бомбагимон, бародари азизма, дута хона. Ҳазор раҳмат ҳама шумо ки дастгирӣ кардед, лайккоро лекин бизанед, шер бачако, лайккоро бизанед. Гап гапи лайкҳои шумое, бародари азизма. Хуш. Ай ютубам эфир шудеста, шер бачако, ай инстаграм эфир шудеста, на ай дута ютуб, баъд инстаграм. Аки инстаграм кати, шер бачако. Ба телефон дигари якумро эфир кастам. Хуш омадед, хуш омад. Дар омадан барои шер бачако классакоро бизанед, ҳамун лайк классака бизанед, шер бачако, дар омадан барои лайк классака бизанед. Роли мегафон ай. Мамаҷон, трезор чеш антен чётко меша. Короче, инстаграм кат натонистам эфир карда. Ассалому алейкум, брат. Ва алейкум салом. Салом алейкум. Салом алейкум, бародари ҷон. Ҳама каса хуш омадед. Намедонам эфири мо чӣ хел шудестай. Салому алейкум, салому алейкум, бародари азизма. Хуш. Салому алейкум, азиз Фара. Ва алейкум салом. Хуш омадем, бародари ҷон, хуш омадед. Ҳама кас дар омадан барор ҳам классакоро бизанед. Ҳозир, шербачако, ҳама саволотонро ҷавоб метем. Инстаграм кати эфир каиста будам, ба телефон нав гузаронда, чё-то натонистам. Хуб, салом ва алейкум салом. Салом алейкум, салом алейкум. Лайккоро бизанед, неким шербачако, лайккоро бизанед. Прямой эфир. Ка борга, шербачако, месанҷем. Се тамом ина, шербачако, тамом тоғру шуд инстаграмам. Ман нафаҳмидам, ака Никмат. Салом ва алейкум салом, акаҷон, хуш омадед. Салом алейкум, салом алейкум. Салом алейкум, бародари азизам. Салом алейкум, мардуми инстаграм. Ҳама каса хуш омадед. Шербачако, эфир кардасем, гуфтам инстаграм катем эфир кунам, ютуб катем эфир кунам. Ака, бозӣ ка иншоалло, худо хоҳад, ака Қобилҷон, ҳаракат кардастем. Салом алейкум ва алейкум салом. Бизанед ҳамун лайкакора, классакора бизанед, шербачако. Хуш омадед, хуш омадед, бачако. Бозии гирм рафтестай, бозии нархи билет ҳамон 8 сомона. Мардуми инстаграм хуш омаден, бачакои ютуб зинда бошен. Намедонам ютуба чӣ хеле кардам, настройкаша ки экрани ютубам аҷоиб буромада. Шумо да ҳастай ми хеле секунҷа, чоркунҷа, чӣ таре чанд сум билет? Билет 8 сомон. Хуш омадем, бачако. Зинда бошен. Салом алейкум, салом алейкум. Бародари азизма, билет ҳастай, гирифтан гирен. Нархи билет ҳамон 8 сомон. Салому алейкум. Номерои WhatsApp 885 80 80 80, бародар. Хай, худо медонад чӣ хеле созем, хуб, шукри худо мешава, акаҷон. Шукр. Салом алейкум, хуш омадед. Ҳама каса хуш омадед. Бачакои инстаграм, бачакои ютуб. Салом ихроз ба пеш, ва алейкум салом. Оқилҷон, зинда бошед. Чанд сум? 8 сомон. Салом, салом ба пеш, ва алейкум салом. Ассалому алейкум, ва алейкум салом. Комронҷон, хуш омадед. Иди Қурбон муборак боша ҳамаи шумо да, бародари ҷон. Ҳама вақт сиҳат саломат бошед. Худо кунад ки ҳама вақтам хурсанд бошед. Салом ба пеш, ва алейкум салом. Салом алейкум. Ка бозӣ кай? Ҳаракат кардастем, шербачако, ба дастгири шумо, чанд қадр шумо лайкҳоро заистен. Ина, худоро шукр, ҳамин чанд рӯза ки старти бозиро сар додам, хеле билетам рафтай. Ҳаматонро раҳмати калон, раҳмате ки дастгирӣ кардастен мара. Як ҷаҳон ташаккур. Миннатдорум. Дастгиритон вообще зура, шербачако. Салом алейкум, устозини хубин ҳама каса. Ва алейкум салом, хуш омадед. Салом, бозӣ сар шуд? Ва алейкум салом. Бале, акаҷон, бозӣ рафтесаю. Шумо лайкакоро бизан. Рӯзи бозиро мондем, шербачако, ҳаматонро хабардор мекунам. Нигоҳ кунед, шербача, бозии худам, ин бозӣ ки ман мондагиюм, ягон татон бехабар намонед. Ай бозӣ ҳаққа асрос кӯдаки бегуноҳ ақса задина. Ягон кас, шербачако, бехабар намемонед. Шумо билета бигирен, дар WhatsApp бинависен, чека рӯй карден, номтонро нависен, шербачако, билетон мерава. Шумо да ссылка рӯй мекунем, ссылкаи WhatsApp канал. Ҳозир мақсад, бародари ман, Телеграмда чи обуна мешавед, чи WhatsApp канал мода обуна мешавед, канали WhatsApp обуна шавед. Аллакай дар байни ами як чанд рӯз шуд, 3-4 рӯз шуд, ман WhatsApp канала мақсад бачаҳода хабар додум. Аллакай қариб 1000 нафар ба филм гузаштанд подписчикош. Барои ҳамо бидуроен, обуна шавед. Вақте ки канали WhatsApp обуна мешавем, шербачако, ма яъне дона дона шуморо хабар карда намесем дар WhatsApp. Сразу дар ҳамон WhatsApp ссылкаро рӯй мекунем, ссылкаи видеоро. Ҳаматонда СМС мерава, ки ҳамин одам мақсад ки видеоро партота, ҳамин одам финали бозиро монд. Ҳама шумо дар каҷону WhatsApp, дар WhatsAppтон СМС мера. Ранги хеле дона дона СМС рӯй мекунем ма дар WhatsAppотон, ҳама хел дар WhatsApp, канали WhatsAppтон ҳаматонда СМС мерава. Салому алейкум, ихроз, ман хона омадам, телефон ку? Во алейкум салом, акай Сунаҷон. Кадом телефон, ака? Ака, хонатон, хонаҳотам як кор кун, видеоша партоби хона. Худо куна ки хона занам. Акаҷон Ҷамолиддин, зинда бош. Салому алейкум, бародарҷон. Ёкунен, ҳозир, худо хоҳа, иншоалло, ки видеоро сати калон шаб поли мепартом, Телеграм ёки WhatsApp каналда мепартом, Ютубдам хеле, Ютубу Инстаграм хеле калта калта парфтан мегирам. Майла, масалан, кусок кусок парфтан мегирам, барои ки 1,5 минут иҷозат метиҳад Инстаграм барои реклама кардан, барои ҳама тарафа. Шербачако, салому алейкум, ака, билет ҳаста? Ва алейкум салом, бале, билет ҳаста. Салому алейкум, ака, бародарон, бехуроз, идотон муборак. Ва алейкум салом, ака Умедҷон, зинда бош. Ака Умедҷон, хуш омад, акаҷон шеринар, зинда бошӣ. Барои чака сообщение эфиротона рӯй намекунӣ, акаҷон? Прямой эфир кардам, бояд шумо да СМС барав. Акаҷон, прямой эфир кардам, шумо ҳаматон СМС барав. Ин мардуми Инстаграм, мардуми Ютуб, ҳаматон да СМС мерава. Акай Беҳроз, пешравита мехоҳам, миннатдорам. Ака Аюбҷон, зинда бошӣ. Финал кай, ака? Тайёрӣ бинем. Финалам ҳаракат мекунем, тезтар мешава, ака. Дута занаду бехона соҳиби хона мешавад, бемошин мошиндор. Ака, молодец, қадар призои бисёр, пули арзон. Зинда бошад, акай Ҷамолиддин. Ҳамин бисёр мардум хоҳиш карданд, ки арзон бошад. Бозиро ҷамъбаст кардед? Не, акаҷон, ҳоло ҷамъбаст накардам. Акаҷон, чи мадан наёмад? Акаҷон, ина дуромадем ко. Зинда бошен. Дар WhatsApp канал бо мегӯм, обуна шавед. Говорит привет, привет, салому алейкум. Бозӣ кай мешавад? Бозӣ, иншоалло, ки ба наздикӣ мешавад, хабартон мекунам. Билет ҳаста. Номрои WhatsApp бо мегӯм: 880 80 80 80. Ана чека дар WhatsApp рӯй мекунед, номтонро менависен, билетон мерава. Ҳамун душанбести, ҳамун касе ки мардуми Россия мегира, Сбербанк ҳам дорем, Тинькофф ҳам дорем, акаҷоно. Хуб, ай Тоҷикистон мегирем, любой намуди картҳои Тоҷикистон ҳастай. Кадомиш ки мақсад шояд бояд бисёр нашуд. Дар ман хоҳарам, зинда бош, хоҳарҷон, худованд нигаҳбон. Хоҳари азиз, ҳазор раҳмат, ки ҳаматон дар ҳамин Ютуб каналам обуна шавед. Беҳрӯз Тиҷим, дакаҷон, салом, салом. Ва алайкум салом, ака. Бози финал, иншоалло, худо хоҳад, ба наздикӣ мешава. Акаҷон, ака Фаридҷон, хуш омадед. Ака, сози хуби, шукри худо меша. Ака Ҳасанзода, зинда бошӣ, хуш омад. Акай ма, только вперёд, спасибо, миннатдорум. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат. Салому алайкум, бародарои ҷон, ина марҳамат, бозӣ мада иштирок кунед. Хулоса, бародарон, баъд дар бозитон чӣ мошин доред, акаҷон? Ёкунед, ма вақте ки видео мекунам, мепартом дар Ютуб, дар Инстаграм видео мекунам, масад дар бозӣ 10-та Кемриай, хуш, якта Митсубиши, якта БМВ, якта Нисан ҳастай, 10-та, хулоса 25-та дига Опел, дута электромобил, дута дига хона. Нархи билет 8 сомона. Насиби касе ки боша, акаҷоно, насиби касе ки боша. Ид бемошин мегардем, иншолло. Ид бемошин бигардем, худо хоҳад, баъди ид соҳиби мошин мешавед. Баъди ид меша, охи, ака, ҳаракат мекунам, ҳаракат мекунам. Хоҳарҷон, худо ҳамада насиб кунад, именно бехонаву бепулода. Омин, омин. Зинда бошен, зинда бошен. Бозӣ честный, бадай ма мошин буридам. Зинда бош, акай Ҳасанзода, зинда бош, ҳазор раҳмат. Насиби касе чизе ки боша, акаҷон, насиби касе чизе ки боша, ҳамура мебурен, акаҷон. Ҳами любой бозӣ, акаҷоно, ҳамин ман ҳаққи бозиро мақсад ҷудо мекунам, ҳаққи худ, мақсад ҳаққи налога ҷудо мекунам, мақсад ҳаққи, мақсад коригаро, ҳамаша ҷудо мекунам, ҳаққи худм отдельно, акаҷоно. Дига Касе ки чизе ки мезанад, акаҷоно, ош шава. Мошиное ки ман мемонам, акаҷоно, мошиное ки ман мемонам, ҳамаш насибтон кунад, акаҷони ман, ҳамаш оштон шавад. Чизе ки ман дар бозӣ мемонам, ҳамаш айхтон мешавад, насибтон кунад. Хайр ки дидестен, мошини супорӣ мам дидестен, бародари азиз ман. Хайр ки мошини супорӣ ай бозии пешина буд, бародараҷон. И ай дигар группа кате хуш будум, и мошини супорӣ ай бозии пешина ма, акаҷоно. Ина бозие ки ҳозир сар шуда, акаҷон, ҳоли бозӣ гузаштагӣ нест. Баъди бисёр бародаро дар WhatsApp нависестиян, ки масалан баъзеш нав якум бор билет гирифтестиян, ҳамон нависестиян, ки и бозӣ масалан гузаштагия, чӣ хел масалан. Бароям шербачако, ай бозии пешина қатъи бозӣ, яъне хато накунед, акаҷоно. Бозии пешина дигарай, бозии нав дигарай. Бозии пешина масалан шоҳҷоизош дигар буд, бозии нав шоҳҷоизош дигарай. Акай Бехрӯз, ин дафъ бо ай худат билет гирифтам, пеш мо бо шумо. Миннатдорам, акай Фахриддинҷон, насибтон кунад, акаҷони ман, ҳазор раҳмат. Салом алейкум, сози хубӣ, акай Бехрӯз, саломатӣ хубай? Во алейкум салом, шукри худо, акаҷон, шумо хубен? Хуросон ба пеш, Хуросон ба пеш, акай Шаҳбозҷон. Билетҳои ман барои ду кӯдаки ятимай, дар насиби ҳамин мо чизе бошад, насиб мо мегирем билет барои ҳамино. Зинда бошед, ки Қобилҷон, миннатдорам, оштон шава. Хуш омадед, хуш омадед, бародари-ҷон. Хуб, ман биромадам, ака, мара фаромӯш накунед. Хоб, хоб, акаҷони ман, омин, омин, зинда бошен. Бози чили мошина тамом шид, ака? Не, ака Раҳматулло, рафтестай. Хуш омаден, омин, зинда бошен, омин. Салому алейкум, бародарҷон. Ман Инстаграм эфир кардистам, а Ютубам, Ютуби дигариам. Хуб, ака, бозӣ пешакӣ, акай, акай Солдов, ака, бозӣ, акаҷон, гузашт, қатъи бародарам гузашт, акаҷон, бозӣ, ӯ бозӣ гузашт, акай Сомонҷон. Хуш, салому алейкум. Ва алейкум салом, ака. Укарат 800 сомонда гирифтам, ягон чи набуридам. Хайр, ака Фаридинҷон, и дафъ биги, чӣ меша? И дафъ биги, 1000 сомонда биги, барқасти ама 800 сомон, 1000 сомонда биги, насибут чизе боша. Бачаҳо, Ҳисор 07 ба пеш, зинда боша, бачаҳо, Ҳисор ба пеш. 50 дона риск кунем, гирем, қани ягон чиз мезанем, яке насибу тақдир, иншолла. Кишороҷон, насиби касе чизе ки боша, акаҷон. Рӯзи бозӣ накунед, рӯзи бозӣ мо метавонем омода дар бозӣ ма иштирок кунем. Ака, финал кай? Ҳаракат кардем. Салом ва алейкум, акаҷон, финалам ҳаракат мекунем, тезтар шава. Салом ва алейкум салом, хуш омадед, бародарҷон. Акаҷоно, ман Ютуб катиам эфир кардистам. Бачакои Инстаграм запрос рӯй кардистен, принимать карда наметавонам, барое ки Ютуб катиам эфир кардистам. Худо хоҳад, иншолло, ки ҳоз як бекор шем. Инами ҳозир ман эфир кардистам, уҷа Муҳаммадҷон билет рӯй кардистай, Ватсап ҷавоб додистай. Ҳамин ду каса ҳозир ба навбат Ватсап ҷавоб додистем. Як бекортар шем, худо хоҳад, ягон шогирд бигирем, ҳозир билета рӯй кунем, як шогирд бигирем, ягон шогирд дигара. Баъд уҷе берун буромадана сар мекунам, эфир кардана, худо хоҳад. Баъд бигем, пешҳои мошино дар эфир мекунам, иншоалло, принимать карда чотона, яъне беташвиш. Акаҷоно, хуш омадед, хуш омадед, беҷон, зинда бошин, ҳама вақта саломат бошин. Миннатдорам, ака Далерҷон, ҳазор раҳмат, акаҷон. Дар куҷо мегузарад финал? Финал, акаҷон, ҳамин куҷое хоҳиш кунен, ҳамин талаб кунен. Қурғонтепада, Қурғонтепада мегузарад. Душанбеда бигин, Душанбеда мегузарад. Ленинобода бигин, Ленинобода. Хулоса, Хуҷанд, Ленинобод, ҳамаш ягая, ҳам главный. Хулоса, дар любой ҷо бигин, ҳамҷа мегузарад. Куҷои голос бигира, ҳамҷа бисёр ҳамин комментарио дар куҷое ки масалан бисёр бинависен, ман нигоҳ мекунам, ҳамҷо да мерам, мегзаронам, омада ай пеш иштирок кунен. Билет дорам, панҷ дона, таваккалӣ, иншолло, акаи Ҷурақул, насиби касе боша. Одамо ба як билетам задагиам, ба 10 билетам шидагиай. Ай бозиҳои ман, акаҷоно, ду мошинам задагиай, як одам ду мошинам задагиай, шидагиай, ба як билет шоҳ ҷоиза буридагиай, як дона кати. Бозиҳои пешина 11 сомона буд, 11 сомон кати нам Роллс Ройс сафеда бурда супоридагиам, 11 сомон кати. Данғарада бигзаронӣ чӣ? Ҳамин любой ҷо агар хоҳиш бисёр шава, ҳамаҷа мегзаронам, ака. Мақсад, ҳамин марказо дада. Акай Бехрӯз, 250 рубл бозӣ гузашт ё не? Акай Зуҳриддинҷон, акаҷон, не, бозии ма, акаҷони ма, 8 сомонай. Ба пеш, мо ҳам як риск мекунем, иншолло. Акай Доро, ҳазор раҳмат, ба пеш, раҳмат. Салом алейкум, брат, бозӣ кай меша? Во алейкум салом, Насирҷон. Ҳамин дастгири шумо, лайкора бизанед, бача, шумо лайкора бизанед. Иди Қурбон шумода муборак боша, ҳамаи мо шумода муборак боша. Салому алейкум, ва алейкум салом. Марам намегиред шогирд, ака Умедҷон? Иншолло, чуба не? Ҳамин ҳози, бародарҷон, ҳамин бозиро қариб биёрем, худо хоҳа. Салом, Шеринар, во алейкум салом. Салом, ва алейкум салом. Салом алейкум, брат, бозӣ кай меша? Ва алейкум салом, ба наздикӣ меша, акаҷон, хабар мекунам. Билет ҳаст, акаҷон? Бале, акаҷон, акай Сомонҷон, билет ҳаст, гирифтан гиран, ака. Бозӣ, акай Ревоҷидин, гузашт, акаҷон, бозӣ гузашт. Канали Беҳрӯз Тҷ 01 да эфир кастем, канали Беҳрӯз Тҷ да эфир кастем, канали Беҳрӯз. Инстаграм эфир кардем. Салом, Шеринар, ва алайкум салом, акаҷон, хуш омадед, хуш омадед, бародарҷон. Аз ин хоб задагӣ ош шавад, беҳтарин, акай Бабилон. Акай Бехрӯз, агар шоҳҷоизаро бизанам, як буқа ба ном ака. Зинда бош, акай Фахриддинҷон, зинда бошӣ. Шербачако, шӯхияя ака, а нест ки ҳамин шоҳҷоизаро бизанем, ятатон як буқа биёрен. Зинда бошӣ. Оштон шава, оштон шава. Шербачако, насибтон кунад. Ако биёрен, наёрен, якачоно ихтиёр дар хитонай. Ма ягон кас ягон чи намегӯям, шербачако, фақат ягон чи маҷбурӣ нест, акаҷоно. Ҳами билетгириам маҷбурӣ нест, акаҷоно. Касе ки мегира, марҳамат, акаҷоно, ихтиёр дар хитонай. Марҳамат, бигирен, оштон шава. Бозиҳои ман баъд, бародарҷон, хайриявӣ. Ҳозир ман бисёр дар WhatsApp нависесиянд, мақсад барои ёрдам. Акаҷоно, як бор дига миннатдорам, акаҷоно, барои одамое ки дастгир кардистен. Баъд бахшиш ай одамое ки масалан ҳозир муҳтоҷам, ман дастгир кардан натонистестам. Худо хоҳ, бозӣ рафтестай. Эқа билет савдо кунем, худо хоҳ, ягон мошин пошиноро мақсад пулошона мақсад битиҳем. Хай, худо медонед, ки ман мошиное ки ман мехарам, ҳамааш сербашо қарз мегирам. Вақте ки билета савдо мекунем, баъд пулша метиҳем, мошиноро поли ай даст соҳибош мегирем. Худо медонед, любой бозингар ҳам хел, акаҷоно. Ман богатый нестам, акаҷоно, ҳамаи мошиноро мақсад бихарам, биёрам, монум, шербачако. Агар ки ман ҳамаша бихарам, мада выгодно, яъне бу арзонтар буда бозӣ мемонам. Хай, ка шербачако, ҳамин любой бозингар мошиноро мақсад қарз мегира ё спонсорро меёранд, метиҳанд, мегӯянд ки ман ина бозӣ дамон то бозӣ охири бозӣ гузашт, баъд пулш ҷамъ шуд. Як хелаш мақсад мегӯяд, ки то охири бозӣ местам, марҳамат, мақсад намеқа пул, мақсад залог. Агар соҳиби мошин пули мошина гирифт, буридаги одам пула метиҳ, мошина обратно мегирам, хай, залогат месӯза, ака, мега. Ман мегӯям, хоб, гап нестам. Хеле бисёр масалан вариантҳо ҳастай. Хай, иншолло, як коро чот ки шава, пеш зур бурава, акаҷоно. Иншолло, ҳамин одамои камбағала нозима дар навистестиян, бисёрш бародари ман нон хӯрдан надорам. Ҳами бозия хушрӯ бурава, ҳамашта, худо хоҳад, кам кам чен зур ҳастам, дастгирӣ мекунам. Ман план буд, ки апашка ай тарафи Данғара буд, чун онҷа қатъи кӯдакош, яъне бехонаву бедар будан, бояд ман як бало карда мерафтам. Рости гап, натонистам, акаҷоно, пешаи ҳами ид рафтан. Мақсад масъалаи ҳамин бигем, хай, ки богатый одам нестем, бо мегӯм тонам, ман ҳамин обычный, ҳамин чӣ хеле ки пеш буд, баранда кор мекардам дар дигар группа. Ҳозиам боса ман отдел нашидам, ки ҳозир ман отдел нашидам, ман ҷиддӣ медорум, шербачако, ҳозир поли хидм отдел наём. Бароям, шербачако, ҳозир ман як ҳамин иншолло як бозӣ, ду бозӣ иншолло бигзаронам, худо хоҳад, як бигем ай қарз пардохт бироем, баъд иншолло ки метавонам ки мардумда ёрдам кунам ай пули бозиҳо. Бо каждат мурдем, ба худо, финала. Зинда бошӣ, иншолло мешавад. Иди қурбон муборак, зинда бошӣ, миннатдорум. Барои бародари ҷон, ман бозие ки ҳозир мондагим, акаҷоно, болои мошинода пулай, шоҳҷоизода 5000, 10 000 сомонӣ пулай. Кадом одаме ки амира мезана, акаҷоно, мошина мезана, ҳамон 5000, 10 000 сомона бурда камбағалода хайр мекунем якҷоя. Ба розигии шумо, ба розигии ҳам одами бурдкардаги, акаҷоно. Мошина мегира, масалан, хонара мегира, масалан, пули ами наличка мондагим, 5000 мемонам, 10 000 мемонам, ҳамонро бурда камбағалода хайр мекунем. Мешавам, хел розиян, акаҷоно? Мероҷон, бозӣ хирсак гузашт, ака Далелҷон. Ҳамин ҳама мошина ҳам дар бозӣ ҳам хирсак, акаҷон, ҳамин 40 мошин дар ҳам бозӣ. Данғараҷон, ба пеш, зинда бош, акаҷон. Говорит привет, Ромаз, привет, салом алейкум. Сози, хуби, саломатиё хуба, якай берӯз? Во алейкум салом, акай Муҳаммадҷон, шукри худо, мешава, акаҷон. Шумо хуб ҳастен, созен? Зинда бошен, зинда бошен, бародараҷон, 100% розием. Зинда бошед, Фахриддинҷон, ҳазор раҳмат, миннатдорам. Беҳтарин мешава. Финал кай? Финал ҳаракат мекунам, ба қарибӣ бигзаронам. Иди қурбон муборак, ака, зинда бошед. Ҷаҳонгир, шумо да муборак бошад. Салом алейкум, ака, ман Сироҷ, сержант Ислом, бозӣ кай сар мешавад? Во алейкум салом, акаи сержант, акаи Исломҷон, зинда бош, хушомадӣ. Бозиам, худо хоҳ, ҳаракат сар шава, худованд баракатат диҳад, ошно. Миннатдорам, акаи Равшан Шарипов, акаҷон, зинда бош, миннатдорам. Ака, бозӣ 10 сомона хирсак чӣ шуд? Бозӣ 8 сомона, ака Ҷурахон, бозӣ 8 сомона, акаҷон. Худо хоҳ, рӯзи бозиро мемонем, хабар метиҳем. Ами занум як буқача ба ном тай. Миннатдорам, ака Билон, зинда бош, ошон шава, ошон шава. Масалан, мошиное ки мемонам хона, акаҷоно, ба мувофиқи ҳамин призоай. Акаҷо, мошина кай мешава, бозӣ кай, ака? Чанд мошин? 40-та мошин мешавад. Бозиам, худо хоҳ, ҳаракат мекунем, ба наздикӣ заронам. Мо 100% розием барои хайр, 5000. Зинда бош, миннатдорам, акай Далерҷон, ҳазор раҳмат. Акай Беҳрӯз, узбекӣ кати кам кам гап зан. Ҳо, узбекиро медонам, акаҷон. Ягон савол боша узбекӣ, марҳамат, савола битием, ман ҷавоб метиҳам, акаҷоно. Иди муборак, акаҷон, зинда бош, миннатдорам. 19 719 70 149 номи канал дамхе буда, акаҷон. Акай Беҳрӯз, узбекиро иша медонам, узбекиро кам кам мефаҳмам, яъне узбекиро мефаҳмам, узбекиро мефаҳмам, акаҷоно, гап задан метавонам, ака, 100%, ака, не, хай, ранги тоҷикимон не, хай, ҳаракат мекунам, акаҷон, барое ки узбекиро бачакҳои узбекам бисёр мехарам билет. Салом, ака, билет мана 200 сомон зиёда кай партоӣ? Во алайкум салом, ака Фаридунҷон. 200 сомон да билет харида боша, акаҷони ман, чека дар ватсапи 885 80 80 80 роӣ кун, иншолло, ки билетит мерава, акаҷон. Зинда бошен. Умед ба Худо дорум, Худо хоҳад, мезанем, нахоҳад, не. Иншолло, иншолло, зинда бошен. Насиби касе чизе ки бошад, акаҷон, насиби касе чизе ки бошад. O'yinlar qachon boshlanadi, ака Далерҷон? O'yinlar уже boshlanganmiz, o'yinni qo'yganmiz, xudo xohlasa, finalniyam qo'yamiz. Faqat layk, комментария bos, akajon, bilet ol, finalam qo'yamiz, xudo xohlasa. Ҳазор раҳмат, ката раҳмат. Ким Ӯзбекистонdan билет oladi, Tojikistondan kim tojikchani bilmaydi, o'zbekcham savol bo'lsa, javob beramiz. По-русски тоже можем ответить, кто-то может покупать там из Москвы или из других стран, из России, из других стран. Можете, какой-то вопрос будет, задавайте, я отвечаю. А тоҷикӣ гап зан. Ака Ҷомиҷон, узбекиро медонам, акаҷон, бачакҳои узбек ки билет мехаранд, узбекиам ҷавоб медиҳам. Хай, ҳаракат мекунам, акаҷон, хушрӯ гап зан наметавонам, лекин ҳами ҳаракат мекунам, ки чени тонистагим, акаҷон, узбекӣ гап занам, барои ки бачакҳои англисӣ қатъи гап зан. Hello, how are you, ҳамин кам кам медонам чира, тамом, англисира ягон ягон. Хуб, зинда боше, зинда боше. Салом алейкум, салом алейкум. Гап yo'q, ҳез, соғ болем. Миннатдорум, миннатдорум. Салом алейкум. Мешава, ака, финалам, иншолло, худо хоҳ, ҳаракат мекунем, тезтар шава. Фаҳмо, ака, як ҷаҳон ташаккур, миннатдорум, зинда бошӣ, бародари ҷон. Салом, бозӣ кай мешавад? Во алейкум салом, Зарифҷон. Бозиам ҳаракат кардастам, ки тезтар шава, ака. Ҳазор раҳмат. Амин чанд қашидак бозиро сар додагима, ҳозир билет бигиред, худтон медонед, ки ай чанд ҳазор боло мерава. Ҳазор раҳмат ҳамаи шумода, ки дастгирӣ карден. Ҳазор раҳмат ҳамаи дӯстонда, ҳай, душманомдам раҳмат, ки бо мо ба ғайрат шида рафтан мегирем пеш. Забон донӣ, ҷаҳон донӣ, мегӯям. Бале, бале, акаҷон Сафаров, акаҷон, зинда бошӣ. Ҷоник, соғ болсин, соғ бол, акаҷон, соғ болин, ката раҳмат. Паноҳ, ака, ба Худо. Мо бироем, коромона бинем, мо бедорем эфират, бо медороем эфир. Гап нест, акай Сомонҷон, раҳмат калом, миннатдорум, акаҷон. Хуш омадед, акай ман. Ҳазор салом алейкум. Во алейкум салом, Зоирҷон, хуш омадед, акаҷон. Салом, бозӣ кай мешавад? Во алейкум салом. Иншолло, Зарифҷон, ҳаракат кардам, тезтар шава, ака. Хитоиро як калима мегуфтан, бо гап назанам, шербачако, ягон хитоя мефаҳмидагӣ боша, буга: «Оя, бача, хита кадести», буга. Ака, бозиро нафаҳмонди, чандта билет, чи приз, акаҷоно? Нашуд билет, касе ки мега, бози арзон, акаҷоно, хайки қак билетш бисёртар мешавад. Хайки насиби касе чизе ки боша, акаҷоно. Баъзе бардорон мегӯянд, ки масалан, 3000, 4000 меша, 5000 меша. Шербачако, худтон ҳамин бозингарен, касе ки бозӣ кардагиа медонад, ки нархи билет чанд сумай, ба чанд билет, масалан, мошин харида мешава, чанд қа мешава. Барои мо, шербачако, нархи билет 8 сум ки ҳастай, ин қак билет бисёртар мешавад. Лекин хайки, шербачако, насибтона нигоҳ мекунем. Пули мошино ки биромад, ҳамин рубл нахама, рубл хестан гира, як ду рӯз пас бо рубл бихеза, бо нархи билет ман 9 сум мешава, 8 сум не, 9 сум мешава. Ман кае ки рубл билет ма қимат кардам, ман шуморо гап мезанам, ки инамиқа билет ман 9 суми, 8 суми фурӯхт, инамиқа пул шуд, инамиқа подарка, инамиқа пул шуд, шербача, инамиқа билетша 8 суми фурӯхтам, инамиқа пул шуд. Ана ҷай пас 9 суми, ҳамин то охири бозира пули мошино ҷамъ меша, пули хонао ҷамъ меша. Ман пули хонаро, пули мошиноро метиҳам ай бози, шербачако. Баъд охирона гап мезанам, вақти финалам мемонам, стоп мекунем, мегӯям: «Бардори азима, инам қа билет фурӯхтум, нархи билет инами қа буд, инами қа приз, ина маромад, инами қа билет шуд, инами қа пулаш айма барои, масалан, налогу, барои расходу, барои ойлики бача, масалан, ойлики ами расходу, дигаш ҳамаш дар бозӣ, ина марамад ошно шава», гуфта, масалан, ман эълон мекунам пешакӣ. Масалан, яке эълон кунам, инами қа билет мешава, бугум, яке рубл буфроя, шербако, одамиай, як одамиай, рубл буфроя, шербачако, иҷа пули калонай, пули, масалан, сад, 200 ҳазор сомон нест, пули калонай, шербачако. Як нархи билет, масалан, арзон шава, ба маҷбур мешавам, ки ягон дона билет зиёд хуш кунам. Баъд шумо хафа мешавед, ки берӯз билет хуш кардӣ чува. Фикр намекунад одамо, ки, масалан, билет арзон шуд ё ки, масалан, месӯза. Агар ки рубл бихеза, бо сари як дона билета 1 сомонӣ, худтон фикр кунед, дақиқа, масалан, чанд қа пул боз зиёдтӣ меомада. Баъд мегӯянд, ки Беҳрӯз, мошенник кардӣ, ай бозӣ ин қадар бисёр фоида мондӣ, яъне фоида бисёр дидию приз кам мондӣ, гуфта, бо ин хел мегӯен. Ҳамин сабаб, акаҷон, ҳамин рафти рубла нигоҳ кунем, 8 сомонӣ рафтеста, то охир 8 сомонӣ истод. Хайр, пули мошино буромад, тамом, сараза, шербачако, бозиро мемонем, мегзаронем. Барои мо рубла нигоҳ мекунем, акаҷон, 70 рубл дуташ 200 рубл мешава, се донаш 200 рубл мешава. Марҳамат, гирифтан гирен. Касе ки Россия мегирад, Сбербанк, Тинькофф дорем, акаҷоно. Касе ки Тоҷикистон мегирад, картҳои Тоҷикистон любойша дорем. Ака, мошинора видеоша нест? Видеоро, акаҷон, партагим ку дар чи, Инстаграм, Ютуб, ҳамин кам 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 кам, кусок кусок мепартам, якним минута када мепартам, барое ки пештара видеои дароз партам. Ассалому алайкум, саломат бошен. Во алайкум салом, ака Иззатулло, зинда бошен. Видеои дароз партесам, шербачако, Ютуб хайна дурӯз, як где-то як ҳафта пеш буд, видеома удалить кардак. Як видео парфта будам, ман як ҳафта эфир карда натониста будам. Ҳамин сабаб видеои калта калта мепартом, ҳамин кусок кусок, қатъи мошини буридагио алдараш парфтан мегирам, ки ҳамин алдараш шава, Ютуб удалить накунад. Хулоса, ана, насиб кунад, ҳамин обзори полный кардам, полный дарун берун мошиноро обзор мекунам, оли дарун берун полный обзор мекунам. Баъд дар Ватсап каналу мепартом, дар Телеграм канал мепартом, дар Ватсап канал мепартом, барои ки Инстаграмам, Тиктокам ҳами якним минут када парфтан мегирам, дар Ютубам калта калта парфтан мегирам, ки шумо, масалан, ки полный видеоро тамошо кардан бихоҳед, медурен Ватсап, канали Ватсапам ё ки канали, хоб, инста, Телеграмом. Салом, чӣ бозӣ? Во алайкум салом. Бозии, шербачако, 8 сомона бозӣ бомба. Чӣ шуд, ака? Бозии ӯ пешина буд, акаҷон, ӯ гузашт. Канали қатъи бародарон будум, ӯ гузаштак, ҳозир отдельно, акаҷон, шудагим. Хош, не дай 59 90 билет мане садсум кай мепартед? Акаҷон, билет боша, дар Ватсап бинавис, акаҷон, обязательно рӯй мекунем, ака. Хуб, салому алайкум, ака, ҳамин бозӣ чӣ шуд, ака? Во алайкум салом, раҳматулло, акаҷон. Гузар, акаҷон, ку бозӣ гузашт, акаҷон, отдельно шудем, ҳозир отдельно бозӣ гузарондастам. Худоро шукр, хай ки шукр, шукр, бардораҷон, шукр, барое ки ана иқа мушкилӣ шуд, иқа проблема шуд, иқа, гуфти гапо, камбудӣ шуд. Худо хоҳа, ана бозӣ зур рафтеста, ҳазор раҳмати калон. Ҳами ҳозир билет мегиред, худо медонед, ки чанд ҳазор боло мерава. Ина ҳозир қариб 9000 боша, поён дига ягон дона билет неста, ё ҳашт, ҳаштним, чанд қа шуд, мамаҷон? Ай 8600 вообще ягон дона поён намонда, фақат боло. Идои меомадагӣ касе зинда бош, миннатдорам. Ҳозир ака бо чеку пекора рӯй кана, 9000, 9500 мешавада. Баъд илтимос, бародари ҷон, одамое ки билет харидастен, илтимос, сабр кунед, акаҷоно, сабр кунед, ба навбат билет мерава. Билет арзон, акаҷоно. Масалан, баъзе вақт дар мерава, шерашкан вақта хеле баъзе вақт ҳамин дарав архив каистем, успеть мекунем, аис Муҳаммадҷон рӯй кардан мегира, ҳамин дарав мерава. Баъзе вақт успеть намекунем, акаҷоно, сабр кунед, мерава. Баъзе вақт ҳамин навистан мегирем, алдара шидан мегира смсотон, ба пасу пеш рафтан мегира. Илтимос, сабр мерава, барои ки арзонай бисёр гирифтестиян. Идои меомадаги касе, миннатдорам, ака Ҳабибҷон. Иди Қурбон ҳамаи шумо, акаҷон, муборак бошад. Ҳама садай бехруҷон, масъалаи курса фикр накунед, зинда бошӣ, гап нест, акаҷон. Боло бихеза, зури бад мешавад. Чанд қай рубл боло бихеза, 150 шава, бол вообще зур мешава, акаҷон, вообще гизалай бад мешавад. Шумо дам, мадам, акаҷон, билети мо кам мешава. Хуш, када шуд бозӣ, мефаҳмонде, акаҷоно? Бозим да бояд бор эълон мекунам: якта Митсубиши, якта Нисан, хуш, яктаи дига БМВ ҳастай, дута электромобил ҳастай, дута хона ҳастай, 25-та Опел ҳастай, 10-та Кемри. Бароям, шарбачако. Бо старти пурра, масалан, дарун берун мошина мол нишон метиҳем, мебинем. Билет чанд рубла, ака? 8 сомона, 8 сомона. Бо ай 10 дона як дона дига подаркай. Номерои ватсап бо мегӯям тона: 885 80 80 80. Билет чанд рубле? 70 рубл мешавад. Сета гири, ай сета усу аллакай 200 рубли мешавад. Ай Тоҷикистон иштирок карда метавонем, ака, дар бозӣ? Албатта, албатта, ҳабибҷон, ай любой ҷози. Ҳамин аҳамият додум, қариб 90% ҳамин билетҳо номерои Тоҷикистон ай. Ака, намедонам, ай дигар давлат гирифтан, куҷо гирифтан. 90% ҳамин смс нигоҳ кардам, ама ай нигоҳи худам ай номерои Тоҷикистон ай. Салом алейкум, я как то брал билет 10 сомон, розыгрыш бомба финал произошел или нет? Улугбек, ва алейкум салом. Да, эта игра уже давно прошел, брат мой. Я начинал уже новая игра, можете поддерживать, можете покупать новый билет, стоит 70 рублей. Здесь уже другой там цена, подешевле. Хуб, салом, ва алейкум салом. Шукри Худо, мешавад. Хуб, шукри Худо, акаҷон, шукр, шукр Худо. Ҳама каса хуш омадем, миннатдорум. Просмотрои баъд ёкунед, шербачико, просмотрои Инстаграм вообще зур рафтесай. Ису, масалан, реклама кардестем, ису реклама кардестем, бачаҳо ису дастгирӣ кардестем. Аллакай старти амин видео, мақсад ки хуш сесаду чанд ҳазор гирифт, сесаду чанд ҳазор просмотр. Бо дигараш намедонем, 200 чанд шуд иш. Мақсад, ҳамн рафтесай. Хулоса, қатъи мошин супориё насиб касе чизе ки боша. Барои комментария, шербачако, ҳамин стартҳои ма дар комментария касе ки бисёр менависа, шербачако, мо гуфтем, ки телефон 50 нафар. Ҳамин реально, акаҷон, дурӯғ нестай. Вақте бисёр комментария менависен, акаҷоно, соҳиби телефон мешен. Ин насиб да, мақсад ки ҳамин дальше билетдоро чизе ки бубаран, ошон насибшон. Ана нашуд комментария, шербачако, бисёр менависен, соҳиби комментария, мақсад, телефон мешин. Шумо чӣ кор мекунед? Комментария менависен, поделиться мекунед, дигар чӣ кор намекунем. Комментария, поделиться, тамом, акаҷоно, соҳиби телефон мешен. И барои чӣ? Вақте ки шумо комментария бисёр нависан гирифтен, комментар нависен, поделиться карден, акаҷоно, ҳамон қабо видеои ма просмотрош боло рафтан мегирад. Ҳамин пуле ки ма ози бигӯем дар бозӣ реклама мегирам, ай дигар каналҳое ки ман будам, масалан, одамеку реклама мекунем, ҳеҷ одама пул наметиҳем, шербачако. Дар шумо пул метиҳем, шумо мара реклама мекунем. И ҳам хел мешавад. Ҳамин Ютубам, Инстаграмам нигоҳ мекунад, ки поделиться кардастиян, комментария нависестиян, Ютубда интересный мешавад ё ки Инстаграмда мегира, видеоро реклама мекунад дигар одамода реклама немерафтеси. Ютуба тамошо кардеси ё Инстаграм тамошо кардеси, ай пеши ман буромадан мегирам, ай пеш буромадан мегирам. Бо лист мезани, лист мезани, и қапас бо мебурам. Ҳамин чанд қай дилакҳои шумо зиёд шава, дилак мезани, дилакҳотон зиёд шава, ҳам қадар бо мешава. Намедонам, ози ма чӣ хеле эфири ма чӣ хеле шидиса, акаҷоно. Вообще дига хела эфир мозини Ютуб да эфир каистам, шербачако. Дилак э, дар рӯи эфир Ютуб да бояд дилак пайдо шава, акаҷоно. Ҳамин дилак нест ози, намедонам чуба рӯи Ютуб да дилак нест. Ака Наврӯз зинда бош, ака Наврӯз, ба пеш миннатдорам. Чо када, ака? Гуфтем, эфир кунем. Инами дилак бояд бироя рӯи Ютуб да, бизани, дилак рафтан гира. Ҳама ози имрӯз нест. Ҳамин сабаб, акаҷоно, барои мо намедонам, настройка дига хел кардам ё дига хел эфир кардам, одам ҳамин сабаб бо камтар. Ай шербачако чӣ мегӯям? Бизани лайкора. Ба фарорасии Иди Қурбон табрик ва муборакбод мегӯям. Ҳама вақт забонат ҳамин хел боро бошад, омин. Далерҷон, зинда бош. Шуморо, акаҷон, табрик мекунам, ҳамаи шуморо табрик мекунам, акаҷоно. Миннатдорум, миннатдорум, ҳазор раҳмати калон. Из совхозе Файзали Саидов давно не был дом, как там в Кургане? Улугбек, спасибо, брат мой. У нас все хорошо, у нас все отлично. Вовсе сейчас Таджикистан очень красиво стал. Не только Курган тебе, весь Таджикистан. Приезжай, приезжай, приезжай домой и там погуляй и посмотри. Все уже стало уже, чем раньше, да, уже красиво, уже лучше, уже ходишь, да, уже удобно все там, пыль нету и все. Курган тебе каждый вечер, да, моется, каждый вечер там дороги, да, моется. Вот, машина едет, да, машина, и всегда брызгает воду, которая чистит дорогу. Коммуналщики очень хорошо работает. Салом алейкум, сози ака, говорит привет. Ва алейкум салом, раҳмати калом. Говорит привет, зинда бошӣ, привет. Дилак неста ин эфир садай ака. Миннатдорам, ака Ҳабибҷон, иншолло, иншолло мешава. Вале бо пагаҳ бо худохоҳ эфир мекунем, насиб кана. Бо имрӯз иқақай холӣ шудем, гуфтам эфир кунам. Ҳазор раҳмати калон. Ҳамун классакоро бизанед, шабачако, классакоро бизанед, барое ки вақте шумо классакоро мезанед, ҳамон қадар бо бачако омодан мегиранд. Хайр, шабачако, ҳозир медонам, қиин шуда тарафи ғарибидаву тарафи бачако, ҳамаи мардуме ки медуранд. Аки имрӯз бо дертар эфир кардам, баъди соати 10-е ки Тоҷикистон ҳама ховай, пага идай, ҳама ховай. Ба фикрам, саҳар кати қафо ид мешавем гуфта, ҳама хованд бачако. Фақат бечораи модаро, ба фикрам, бедоранда, модарои азиз, апаву хоҳаро бедоранд, ки пухтупаз каистиянд то саҳара. Бо саҳар кати, ба фикрам, ай шав то саҳара хов намераванд, ба саҳар бо то бега, баъд калоида калоида ид мекунанд. Бояд хелешта ид насиб кунад, агар ки ҳа без хонада авқот кун, иша кун, уша кун. Салом, брат, ба пеш. Во алейкум салом, Азизулло, зинда бош, акаҷони ман, зинда бош. Салом алейкум, салом алейкум, бародарҷон. Хоб, давай, брат, будь здоров, всем землякам здоровья и удачи вам, всем доброй ночи. Спасибо, Улугбек, брат мой, спасибо огромный. Удачи вам, брат мой, удачи. Хоб, салом алейкум, брат. Ва алейкум салом, Муҳаммадҷон, хуш омад, акаҷон. Ин бозӣ кай сар мешавад? Баҳриддинҷон, бозӣ рафтааст, аллакай бозӣ сар шуда, акаҷон. Метавонед ки аллакай билет гирифтан гиред. Билет ҳамон, шурбача, 8 сомонай. Ҳаракат мекунам, билет ура када рафтааст, инами дар Душанбе сума рӯй кунед, чека дар Ватсап рӯй кунед, сабр кунед, ба навбат билет меравад. Салом алейкум, идокати акаҷон, бозӣ иншоалло кай? Во алейкум салом, акай 73 37 96, акаҷони ман. Худохоҳ, ҳаракат мекунем, бозиро ба наздик гузаронем. Рӯзша намондам, ба дастгири шумо, худохоҳ, мемонем, дастгирӣ кардан гирем. Салом, во алейкум салом, Гулиҷон апаҷон, миннатдорам, хуш омадед, ид муборак ба пеш, ака. Миннатдорам, акай Имронҷон, шумодам муборак боша, ҳамаи шумодам муборак боша. Апаҷон, хуш омадед, хуш омадед ҳамаи шумо, миннатдорам. Номерта рӯй кун: 885 80 80 80, акаҷон. Салом, во алейкум салом, акай Оди Наев, акаҷон, зинда бошед. Хуш, ҳаматон раҳмати калон, ки дастгирӣ кардастен, лайкҳоро задастен, шабачако. Бо мегӯм, шабачако, дар Ватсап вақте ки чека рӯй кардем, номтонро нависен, сабр кунед, ба навбат билетон мерава. Баъд Ватсап каналам қати Телеграм канал обуна шавед. Чанд билет? Билет, акаҷон, ҳаст, ака Муроҷон, билет ҳаст, гирифтан гирен. Миннатдорам, акаҷон, миннатдорам. Рӯйхати билетҳо кай мебурад, акаҷон? Акай Муҳаммадҷон, рӯйхати билетҳо ҳозир мумкин ҳами як ягон рӯз дига савдо кунем, рӯйхати билетҳоро бировардана сар мекунем. Ҳами як рӯз савдо кунем, рӯйхати билетҳоро бировардана сар мекунем, худо хоҳад. Акай Беҳрӯз, худо омад омад бита. Миннатдорам, акай Азизуллоҳ Алиев, акаҷон, зинда бошӣ, худованд нигаҳбон, акаҷон, худованд нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад, асобина мардуми ғариб, ки бародари азизи ман, айни ҳол бисёр мушкилӣ шидистай. Худованд мушкилотам осон кунад. Ҳама вақт сеҳат саломат бошед. Чи айма билет мегирен, намегирен, дар куҷое ки бошен, сеҳат саломат бошен, акаҷоно. Акай Беҳрӯз, Ватсаптон чандай, акаҷон? Ватсап 885 80 80 80, акаҷон, 885 80 80 80. Салом, фақат ба пеш. Во алейкум салом, акай Фарҳодҷон, Фақатҷон, Фақатҷон, хуш омад, акаҷони ман. Ватсапом 885 80 80 80, акаҷоно. Ҳама каса хуш омадед, миннатдорам. Як ҷаҳон ташаккур, як ҷаҳон ташаккур, ки дастгирӣ кардастин. Мардуми Инстаграм, мардуми Ютуб, хуш, мардуми дигари Ютуб, хайку Ютуби канали дигарин шербичаку хеле шида буд, эфир накарда будам. Намедонам, чанд моҳ шуд, ба фикрам, эфир кардагӣ нестам. Дар ёдам нест, ки кай эфир кардагӣ бошам. Хай, канали главныймда як ҳафта пеш буд, эфир кардагӣ будам, як ҳафта, як ним ҳафта пеш эфир кардагӣ будам. Акина нав эфир кардистам, фақат видео партофтам, шербачако, тамом. Хуб, салому алайкум, сози хубӣ, ба пеш. Во алайкум салом, акаҷон, хуш омадӣ. Салому алайкум, сози хубӣ, ба пеш. Во алайкум салом, хуш омадӣ. Бозӣ кай? Бозӣ ба наздикӣ мешавад. Алло, алло, зинда бошӣ. Алло, алло, алло. Шукуров, хуш омадед, акаи ман. Салом фақат ба пеш. Ва алайкум салом, акаҷон, хуш омадед. Раҳмат ғариба своими, раҳмат ғариба своими мужичина. Мурадҷон, спасибо, спасибо. Ид муборак бошад, ака, миннатдорум. Идои шумо муборак бошад. Хуш омадед. Салом алайкум, зинда бошед як бори дигар. Миннатдорум. Ҳазор раҳмат, ки дастгирӣ кардем, ҳазор раҳмат, ки яъне бовар ки билетҳоро гирам гирам гирифтесен. Ҳами чат бовар ка, хай ка бисёри баъд нестаю чатам, хай ка мешава. Ҳами 200 кас, 300 кас то 500 каса масалан чатда ҷамъ шудестен. Шукр. Ҳамия мақсад ки ҳамроҳам успеть накардестам шербачако нол кардан. Ягон ягон агар вақти ҳами ховитонда агар саатҳои где-то 2 мешавад, 3 шав, ягон ягон агар успеть кардагӣ бошем, чата нол карда бошем, хай билета рӯй карданам не, чат шақала нол карда бошем, успеть кардагим. Дигар вақт рӯзона мақсад дигар вақтҳо успеть накардестем чата нол карданда. Баъзе вақт акаҷон ман буду ягон смстон агар як рӯз ду рӯз шида бошад, ҷавоб додагӣ набошем, ҳамора повтор бинависен, мақсад боло бурояд, ки яке бонда мондагӣ набошад, акаҷонам. Ҳамин як рӯз мақсад ки мақсад як суткада нависагитона по-любому ҷавобша мегирен, агар мабодо пропуска шидагӣ набошад. Ду билет чанд сум мешавад? Ду билет, акаҷон, 16 сомон мешавад. 16 сомон мешавад, акаҷон, ай Тоҷикистон. Марҳамат, бигирен. Акай Бехрӯз, ютуба мекафонӣ. Худо хоҳад, ба дастгири шумо, акаҷон, ба дастгири шумо. Ҳамин дастгири шумо рафтан гирад. Чанд қадр шумо дастгир кунем, қадар бузургтар мешавад, акаҷоно. Билетгиритон вообще зурай. Брат, билет чанд то общ, акаҷон, мувофиқ призо мешавад, акай Соробҷон. Ана ҳамёзи чираш дакестам шер. Ҳами Россия қати Украина тин мешид, шербачако, ҳами санксияшона тарафи чира мегирифтан, Россияро мегирифтан, мақсад ҳами ютубу ҳама чиз озод тамошо карда метавонистем, ҳама зури бад мешид. Ҳозир барои ки қайинтарай, шумодам қайинай, барои ки модам қайинай, яъне ютуба удалить мекунанд, шербачако. Баъд бисёри бародаро мақсад смс намера вақте эфир мекунам. Ҳамин сабаб, яъне особенно мардуме ки дар ғариб аст, бояд қийинтарай. Ҳамин сабаб иншоалло ки агар тин шава, санксияшонро бигиранд, мақсад рекламаҳои ютуб ҳуй шава, зури бад мешава, ҳамаи блогеродам зур мешава, ҳамада хуб мешава. Хуш, ҳазор раҳмат, калон, ҳазор раҳмат. Якҷон ташаккур. Миннатдорум. Ҳамун лайкакоро некин бизанед, касе ки медурояд, лайкакоро бизанед. Хайко эфири ма ба фикрам хирай чӣ хел аста, ки намедонам, шербачако. Хуш, салом алейкум. Ва алейкум салом, Персиян, хуш омадӣ. Зинда бошед, зинда бошед, бародари азиз. Миннатдорум. Шербачако, Худованд нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. Зиндаву сарбаланд бошед. Хеле ку қати шумо суҳбат кардем, эфир кардем, хеле бо қати шумо гап задем. Худо мегӯм, чанд ҷанги Украина тамом шавад. Омин, омин. Ҳами ҳама ҷо ки ҷое ки мақсад ҳамин нотунҷа тин шава, ҳама ҷо дуо мекунем, ки ранги ватани худмон ободу тин шава. Бовар ки ватани худмонро бинед, чӣ хел ободай. Раҳмат ғарибе ба своими мужичами плюс зепи ютуб. Спасибо, созен, созай, брат, зинда бош, миннатдорум. Нурулло, зинда бошед. Салом, ака. Ва алайкум салом, зинда бошед, зинда бошед, миннатдорум. Ҳазор раҳмат ҳамаи шумода. Худованд нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. Як борга иди қурбон ҳамаи шумода муборак бошавад. Хонаи мо биёина пага ида, шербачако, насиб кунад. Хай, мо ҳаракат мекунем, шербачако, ки пага камтар ид кунему, ватсапҳои масалан смс шуморо, шербачако, ҷавоб диҳем. Хай, Худованд нигаҳбон боша. Идои қурбон қатъи муборак боша, акаҷоно. Иншоалло ки ҳаракат мекунем, билетатонро барвақт роҳӣ кунем. Дар паноҳи Аллоҳ бошен, дастгирӣ кунем, билетҳоро гирифтан гирен, лайкҳоро задан гирен. Зинда бошен.